салом алейкум дӯстони азиз. Аз Федератсияи Русия ба мо як мардаки 28 сола муроҷиат карда буд ва шикоят дошт, ки хоҳиши алоқаи ҷинсӣ дар ин мардак паст шудагӣ аст ва сахтии олоти мардонагӣ низ суст аст. ин бемор анализҳои лозимаро супорид ва чӣ хеле ки мебинед гормони пролактин, яъне гормоне ки дар занакҳо бисёртар баланд мешавад, дар ин мардак баланд шудагӣ аст ва аз ҳисоби ин бошад ҳамин шикоятҳо пайдо шудагӣ аст. мо ба ин бемор табобати якмоҳа навистем ва баъди як моҳ ба ӯ алоқа баромадем. бо гуфти бемор ҳозир ҳамаи шикоятҳо дар ӯ гум шудагӣ аст ва алоқаи ҷинсӣ дар ӯ соз аст. ва такроран анализҳоро мебинем, пролактин уже паст шудагӣ аст ва аз ҳисоби пролактин паст шудагӣ аст, уже тестостерони табиӣ дар ин мард 33 шудагӣ аст, баланд шудагӣ аст. аввал бошад 24 буд. агар дар шумо низ ҳамин шикоятҳои урологӣ андрологӣ вуҷуд дошта бошад, метавонед ба мо муроҷиат намоед.